президент Эмомалӣ Раҳмон дар сафари ахири худ ба вилояти Суғд дар шаҳрҳои Истрафшану Бустон ва Гулистон чанд мактабро ифтитоҳ кард ва таъкид дошт, ки ин муассисаҳо бо талошҳои Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон бунёд шудааст. вале соҳибназарон баронанд, ки мактабҳои навро умдатан соҳибкорон ё сармоягузорони хориҷӣ месозанд ва чунин раванди бунёди муассисаҳои таълимиро натиҷаи яккатозии ҳизби ҳоким медонанд. ба қавли Шокирҷон Ҳакимов, муовини раиси Ҳизби Социал-демократии Тоҷикистон, бисёрҳизбӣ дар ҷомеаи кишвар то ҳол ба шарти асосии ҳаёти сиёсӣ табдил наёфтааст. бисёрҳизбӣ ҳаққонӣ нест. аз ин хотир масалан конститутсия ва қонунгузорӣ пешбинӣ кардааст ва муқаррар намудааст, аммо шаҳрвандони Тоҷикистон, шахсони муваффақ ва корхонаҳо новобаста аз шакли моликияташон ва тобеати маъмуришон кӯшиш мекунанд, ки тадриҷан авлавиятро ба Ҳизби Халқи Демократӣ диҳанд, чун сарвараш президенти Тоҷикистон ва тамоми номенклатура, яъне раиси вилоятҳо, вазирҳо ва роҳбарони муассисаҳои варзишӣ, фарҳангӣ ва ғайраро водор карданд, ки бо истифода аз тарзу усулҳои вижа ва хоси Тоҷикистон дар ин ҳизб бошанд. абдураҳмон Хонзода, як масъули Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон, мегӯяд, ки роҳбарии Эмомалӣ Раҳмон нафарони зиёдеро водор месозад, ки дар пайравӣ ба ибтикорҳои пешвои муаззами миллат узви ин ҳизб гарданд. мо ба мардум дар интихобот ваъда намедиҳем, балки мо кафолат медиҳем татбиқи барномаҳомон. ҳамин хотир имрӯз ки мо фаъолияти доимию мунтазам дорем дар интихоботҳо, дар рақобат бо ҳизбҳои сиёсӣ, як бартарияти ҳизби мо ҳамин аст, ки масалан мо ба мардум бештар наздик шуда истодем. Ойниҳол Бобоназарова, роҳбари созмони ғайридавлатии Перспектива Плюс, воқеаҳои 10 соли ахири ҳаёти сиёсӣ дар кишвар рухдодаро боиси коста шудани фаъолияти сиёсӣ меҳисобад. баҳсу мунозираҳое ки буд, баъзеҳо масалан дар ҳабс афтидан, баъзеҳо тарк кардан, ҳамин чиз як дар ҷомеа як тарсо ба вуҷуд меояд. дар ҷомеае ки тарс вуҷуд дорад, масалан намешавад плюрализми сиёсӣ. абдумалик Қодиров, таҳлилгари сиёсӣ, ба ин назар аст, ки низоми сиёсии Тоҷикистон ба тадриҷ ба низоми худкома табдил мешавад. агар имрӯз мо ба қолаби ҳукмронии ҳукумати имрӯз нигоҳ кунем, мо метавонем ки ба хубӣ ҳамон қолаберо бинем, ки дар замони шӯравӣ дар Тоҷикистон ва умуман дар шӯравӣ вуҷуд дошт. яъне омехтагии ҳизб ва давлат дар мо баръало дида мешавад ва он чӣ ки дар замони шӯравӣ буд ва ҳизби коммунист, агарчанде ки як ҳизб буд, вале тамоми захираҳои давлат дар дасти он буд, имрӯз дар Тоҷикистон ҳам мутаассифона ҳизби ҳоким захираҳои давлатиро дар ихтиёри худ дорад. ба иттилои Вазорати Маориф ва илми Тоҷикистон, дар соли ҷорӣ мавриди истифода қарор гирифтани 219 мактаби нав дар назар аст. фаъолони Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон аз ҷумлаи соҳибкорони муваффақ тасмим мегиранд, ки дар пешрафти иқтисодию иҷтимоии Тоҷикистон саҳмгузор бошанд ва чунин мактабҳоро бунёд кунанд. мешавад эътимод баст, ки ҳизби ҳоким, ки ҳокими ин кишвар аст, аз нигоҳи сиёсӣ шояд ки имкониятҳои пулӣ дар даст дошта бошад, вале мо аз ин чиз зиёд огоҳӣ надорем. мо намедонем, ки ин ҳизб чӣ қадар пул дорад ва оё дар сохтмони мактабҳо ё ки муассисаҳои дигаре, ки барои кишвар, барои мардум зарур аст, иштирок мекарда бошад. мо дар ин бора маълумоти дақиқ надорем. мо албатта ба ҳар касе, ки пеш аз ҳама ба ҳукумати кишвар, ба давлатамон ва ба касое, ки агар қудрат доранд ва дар сохтмони ин муассисаҳо ширкат мекунанд ва ё месозанд, ба ҳамаи онҳо ташаккур мегӯем. зимнан дар Тоҷикистон 7 ҳизби сиёсӣ фаъол аст ва бештаре аз курсиҳои парлумон дар ихтиёри ҳизби ҳоким мебошанд. 3 ҳизби дигар низ ба маҷлиси намояндагон роҳ ёфтаанд, аммо нақши чандоне дар ҳаёти сиёсии Тоҷикистон надоранд.